ассалому алайкум бинандагони муҳтарам, ҳамаи шумоёнро аз номи кормандони рӯзномаи хатлон ба муносибати соли нави мелодӣ табрику муборакбод гуфта дар хонадони шумо ҳамеша ханда ва баракатро талаб дорем ва мехоҳам ки ягон қисса аз ҳаёти мӯйсафедону ҷавонон ки чӣ гуна ҳаёту фикронии онҳо бо якдигар ҳам муқобиланд ва ҳам тавъам мехоҳам нақл бикунам. мӯйсафеди мерган ҳамроҳи наверааш тупаланг ки тупаланг бисёр ронандаи хуб аст, лекин тез хобаш мебарад, тез хобаш бурдан мегирад. аз ноҳияи ёвон то шаҳри душанбе рафтан, ана бобои мерган худаш мошинро ҳай карда рафтан мегирад, ҳамин ки шаҳри душанбе ки сар шуд тамом, бобои мерган даррав мошинро ман карда мегирад. тупалангҷон марҳо сари рӯ гузар бачам худам анаку даруни шаҳр бачам худат ҳай мекунӣ ки тупаланга мегӯяд ки боби ҳамин даруни шаҳр баръакс дар даруни шаҳр мошин ҳай кардан осонтарак. нигаҳ ку бобиҷоне и дар шаҳр ҳама чироғако мана ина знакҳои сари роҳ ҳама чи ронандада фаҳмондан мегиранд ки дар куҷо кадом тараф бояд ҳай кунӣ, дар куҷо бояд ки бести, дар куҷо бояд ки ҳаракат кунӣ, ҳама чиро фаҳмондан мегиранд. ҳама знакҳо фаҳмондагия дуруст бачам мега бобои мерган, дуруст бачам, ҳама знакҳо ҳама чиро фаҳмондагиянд. не ки ин шаҳри пуродама бубин, намояндаҳои тамоми миллати дунё дар ин дуруни шаҳр ҳастанд. бобиҷон охи ҳайко ҳама знакҳо ҳама чиро фаҳмондан мегиранд ки кадом тараф ҳайко чӣ гуна ҳайко ҳамаша мефаҳмонанд. ҳайко охи бачам дуруст ин знакҳо мефаҳмонанд. не ки ман бачам ана ин знакҳоро мебинам ку ин знакҳоро мебинам вай знакҳо аёду мероянд охи